мавзӯи дигар. ҳангоми дораи воситаи нақлиёт хатои як нафар метавонад боиси фавти одамон ё зарари вазнини ҷисмонӣ гирифтани онҳо шавад. дар ин бахши барнома оиди ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ бо оқибати марг маълумот дода эҳтиёткориро ба иштирокчиёни ҳаракати роҳ тавсия медиҳем. сарфи назар намудани қоидаи ҳаракати роҳ ва беинтизомӣ ҳангоми дораи воситаи нақлиёт омилҳои ба садама мусоидаткунандае мебошанд, ки ҳамарӯза мо шоҳиди он мешавем. барои ронандаи боинтизом маълумот оиди чунин ҳодисаҳо эҳтиёткориро тавсия медиҳад. ҳафтаи гузашта дар минтақаи суғдии шоҳрои Душанбе Хуҷанд Чаноқ ду садама бо оқибати марг рух дода риштаи умри 3 нафарро канд. санаи 9 июн дар километри 172 шоҳрои ҳудуди ноҳияи Шаҳристон ронандаи 22-солаи воситаи нақлиёти тамғаи Toyota Camry Ҷасур Абдуллозода истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе аз сабаби нуқси техникӣ аз уҳдаи дораи воситаи нақлиёт набаромада ба тарафи рости роҳ баромада чапа шудааст. дар натиҷа мусофири воситаи нақлиёт зани 70сола сокини ноҳияи Файзобод дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасад. ҳодисаи дигари роҳу нақлиётии фоҷиавии санаи 10 июн дар километри 188 шоҳрои Душанбе Хуҷанд Чаноқ ҳудуди ноҳияи Шаҳристон ба қайд гирифта шудааст. дар ин нуқтаи шоҳроҳ бархурди сабукрави Opel Vectra рақами қайди транзитияш V2434T07 таҳти дораи ронанда Мансур Эгамқулов истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд, ки аз самти ноҳияи Айнӣ ба самти шаҳри Истаравшан ҳаракат мекард, ба автомашине аз муқобил ҳаракаткунанда воситаи нақлиёти тамғаи Саманд таҳти дораи ронандаи 48сола Фотима Сафарова сокини ноҳияи Синои шаҳри Душанбе боис гашт, ки аз ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ ронандаи автомашини Саманд ва мусофири ҳамин сабукрав марди 44сола дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расанд. ҳамчунин дар ҳодисаи мазкур воситаи нақлиёти тамғаи Opel Astra дар як самт бо автомашини Саманд ҳаракаткунанда зарари техникӣ бардоштааст. омили ҳодисаи роҳу нақлиётӣ сабқати нодуруст ва ҷойвазкунии бемаврид гуфта мешавад.